ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. рӯзҳои истироҳатии гузашта турнири UFC ва Bellator баргузор гардид. ин ду калонтарин ва машҳуртарин ташкилот дар ҷаҳон аст. албатта ки UFC рақами 1 дар ҷаҳон аст. ана Bellator-ро бошад бисёриҳо рақами 2 меноманд ва дар ин калонтарин ташкилотҳои ҷаҳон 3 тоҷик баромад карданд. Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров дар ташкилоти UFC, Сарвар Ҳомидов бошад дар ташкилоти Bellator. муҳорибаи Сарвар бо рақибаш тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Сарвар бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 16-0 кард. мо Сарвар даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. муҳорибаи пурраи Сарвар Ҳомидовро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описанияи ҳамин навор. Муин Ғафуров дар сеюм муҳорибаи худ дар UFC зидди Кюнг Хокан ғалаба ба даст овард ва ҳамин гуна ду мағлубияти худро дар UFC маҳкам кард. ва бояд қайд кард ки Муин худро дар ин муҳориба хеле хуб нишон дод. рақиби Муин Кюнг Хокан дар UFC аз соли 2013 баромад мекунад ва аз соли 2013 то имрӯз дар UFC ӯро ягон кас фавран шикаст додагӣ нест. Муин хеле наздик буд ки ин корро кунад, лекин рақиб тоқат карда тавонист. Муин Ғафуровро ду ҷангвари машҳури UFC Мераб Дувалишвили ва Алекс Перес бо ғалабааш табрик карда навиштанд ки Муин Ғафуров бародари ман. Муҳаммад Наимов. мутаассифона Наимов дар муҳориба зидди Филиппе Лима шикаст хӯрд ва ин мағлубият аввалин мағлубияти фаврӣ дар карьераи Муҳаммад шуд. то имрӯз Муҳаммад Наимовро ягон кас фавран шикаст додагӣ набуд ва Филиппе Лима ӯро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин гуна Филиппе Лима соҳиби $50,000 бонус барои ғалабаи фаврӣ шуд. баъди муҳориба Филиппе Лима ба ҳамаи мухлисони худ, ба мураббӣ ва менеҷери худ миннатдориашро расонд ва Ҳамзат Чимаев ӯро дастгирӣ карда чемпион навишт. хотиррасон мекунем ки Филиппе Лима ва Ҳамзат Чимаев як мураббӣ, як менеҷер доранд ва дар як зал тамрин мекунанд. Лима дар пресс-конференсия баъди муҳориба гуфт ки Ҳамзат барои ӯ ҳамчун акааш аст. ана худи Муҳаммад Наимов бошад пас чанд дақиқа пеш дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт. дина шаби дароз дар сар 100 савол омаду ҷавоб нест. шайтон васвасам дорад ки чӣ хеле шид, дига намеша. ҳама кор, ҳама план барбод шид. зиндагӣ бо ба қафо зад. хестум айҷон бисмиллаҳ гуфтум. тарафи китфи чапум 3 бор туф кардум. гуфтум шайтон, миссияи ту ҳамиҷа тамом шид. ту ноумед будӣ, ҳастӣ ва мемонӣ. ма умед ба зоте ки ҳамаро ҳаст кардагиай. ба як калима шоҳа гадо мегардона, гадоҳа шоҳ. ана ман на шоҳ мешаму на гадо. ма чемпион мешам ба амри худо, навиштааст Наимов. ва дӯстон, муҳорибаи асосии турнири UFC дар Арабистон дар вазни миёна байни Роберт Уитакер ва Икрам Алискеров шуд, ки Уитакер Икрамро дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод. ҳозир бошад реаксияи Ислам Махачев, Ҳамзат Чимаев ва Ҳабиб Нурмагомедов дар бохти Алискеров. Ҳамзат Чимаев: Роберт Уитакерро табрик мегӯм. мо кори худро ба анҷом нарасондем. ба Икрам Алискеров худбарқароркунӣ зуд хоҳонам. саратро ба боло бардор, бародари ман Икрам Алискеров. Ислам Махачев: рӯзҳои хуби ту ҳоло дар пешанд. мағлубият сабаби ғамгин шудан нест. мо медонем ки аз дасти ту чӣ корҳо меояд. Ҳабиб Нурмагомедов: варзиш ҳамин аст ва воқеиятан ҳамин аст. саратро ба боло бардор, чемпион. вақти ту ҳоло меояд, навиштааст Нурмагомедов. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.